ман намоз хондагим рост дар назди пойҳои ӯ ва вақте ки ман сажда мекардам ӯ поша дар сари ман монд. Одамо бошад чизе ки медиданд и оне ки ман намоз хондистам. дар ҳаёти гузашта ман ягон бор сажда кардагӣ нестам ба Аллоҳ. турукҳои захмӣ кардани худ бо корд ё ин ки хурдани корд. вақте ки сеҳргард ира нишон метиҳад ӯ дурӯғ мегӯяд. шайтонҳо дар рости қафаси сина ва шиками сеҳргар меистанд. ҳамада салом алейкум братва, хуш омадем ба канали Исем Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. видеои имрӯза дар бораи як калдуни мешавад ки яъне ки аввал ҷодугар буд, калдун буд ва баъдан ба роҳи рост баргашт. дар бораи одаму видео кардагием ва лекин дар последнее время бо бештар пурсидан ки дигар барномаҳошам кунем. ба хотире ки дархост бисёри бад шид, албатта ки рад карда намешавад. Марҳамат, тамошо мекунем видеоро дар бораи одам ки чӣ мегӯяд, чӣ хел саргузашт дорад. ва бисёриҳо дар ман фикр мекунам ки дарси хеле ҳам хубам мешавад. ва касоне ки дигар социални сетои маро надоранд, марҳамат бародаро, ссилкаи тамоми социални сето аз ҷумла телеграм канале ки дар оҷа ман наметавонам видеоере ки дар ютуб партом дар оҷа мепартом ё ин ки инстаграме ки прямой эфиро дар оҷа мегзарад, тамоми ҳамаи ссилкаҳо дар якум комментария закрепичтага метавонем бидроем, подписатсия кунен ва аз дигар хабару воқеаҳо бохабар бошен. Так, тамошо мекунем ҳамроҳи шумо ин бобои калдуна. хуш омадӣ бародари мо Довуд. бигзор ки ба роҳи рост ҳидоят кунам моро Аллоҳ. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. ман бо шайтону ҷоду зиндагӣ кардагиам 18 сол. На рӯз, на моҳ, на сол. тамоми ҳаёти ман хел гузашт. ва мисли як хокистар. тамоми чӣ гуна рух дод шейх? ҳаёти ман бо шайтонҳо гузашт. ҳамаш рух дод баъде ки чӣ хеле ки ман гуфтам аз имони суст. вақте ки дар оила имон нест, шайтонҳо тамоми чизе ки мехоҳанд бо ин оила мекунанд. ва ба во душвор нест ки бо оила ворид кунанд ширк, куфру дигар чизҳоро. падари ман ки барои он шахс ман бахшиш мехоҳам аз ҷониби худованд, сеҳргар буд. вақте ки ӯ хеле ҳам пир шуд, мӯй сафед шуд, шайтонҳо фаҳмиданд ки вақте ки ӯ мемира наметавонанд ба ҷои ӯ ягон шахси дигара биёванд. аз ҳамин хотир шайтонҳо ӯро маҷбур мекунанд то ки мара ҷонишини худаш кунад. баъди чӣ ӯ зарар расонидана ба ман оғоз карданд ки ман фикр мекунам шумо ин историяи мара дар дигар каналҳо шунавидагиен. бале бародаро, дар ин бора ман видео кардагиам ҳастай ба забони тоҷикӣ дар канали ман. будрои инҷадаи кичида паскаска мебуроя. тавбаи ҷодугар, яъне ки бо чунин номай тавбаи ҷодугар. шайтон оилаамро нобуд кард. ҳамин хел названия дора. шайтон зери ниқоби мулло, картинкаш. хай боз мондагиам, ссилкаша дар паскаска. ӯ мара азоб додан оғоз карданд вақте ки ман 6 моҳ доштам. ман як кӯдаки беозор будам ки ҳатто ягон гуноҳ кардагӣ набудам. ҳамин хел шайтонҳо рафтор мекунанд, ягон раҳму шафқат нест. падари ман ба ӯ ҷавоб дод: бигиренша, ӯ дар ман дар кор нест. ӯро ба хитон бигирен то ки ӯ ба шумо хизмат кунад. яъне ки ман ғулом шудам. яъне ки ӯ маро тӯҳфа кард барои сажда кардани ғайри Аллоҳ. дар вақте ки маро худованд ғуломи худаш офарид то ки ман танҳо ба ӯ сажда кунам. яъне ки ӯ ин корро кард танҳо ба сабаби имони суст. қасам мехӯрам ба ӯ худои ягона ки агар ки ӯ мегуфт: о Аллоҳ, ба ман кӯмак кун ба писари ман то ки ба шайтонҳо наравад. иншоаллоҳ ки Аллоҳ ба ӯ кӯмак мекард. дар ин дуо албатта ки Аллоҳ ба ӯ ҷавоб мегардонд. лекин ҳамаи мушкилӣ дар сари суст будани имонай. баъди солҳо падари ман аз дунё гузашт. ман ҳоло ҳам кӯдак будам. баъдан дар солҳои ҷавонӣ чунин мушкилиҳо рух доданда оғоз карданд. оғоз шуданд гуноҳҳо, ғаму дардҳо. лекин ман инра намефаҳмидам. ман дар оилаи бовая расидам ки ба ҳамин кор сару кор доштанд. ира ман аз хона омӯхтам. ман падари худам кӯмак мерасондам барои тамоми корҳои ӯ ва ба ман ин кор писанд буд. албатта ки дар оянда мара чӣ интизораиша ман намефаҳмидам. дар ин ҷаҳон ё ин ки дар оянда ҳамаш якбора даҳшатнок шуд.
хоҳиши ма маро маҷбур мекард ки бадӣ кунам. дили ма пур аз гуноҳҳо буд аз вақти хурдсолӣ аллакай. ман мувофиқи талаботҳои худам ҳаракат мекардам ва ҳамаш ба ҳамин дараҷае рафта расид ки ман танҳоиро дӯст доштам ва аз одамо пинҳон мешидам. дур мерафтам аз хонаи одамо. солҳо гузаштанд баъди марги падарам ва баъди ӯ ҳодисаи бохар ки дар бораш ма гуфтагиям. дар харе ки ма бо ӯ бараҳ мерафтам ки дар натиҷа маълум шуд ки ӯ шайтонай. вақте ки ма ӯро ба чӯб задам ӯ давиду баъдан гуфт ки чӣ ба ту мара мезанӣ. яъне ки хар ба ма гуфт ки барои чӣ ту мара мезанӣ. ба ин сабаб ма чанд сол девона шидам то ҳамон вақте ки ма ба дигар шаҳр омадам. ва дар оҷа мо 15 рӯз дар масҷид гузарондем ва тамоми ин рӯз дар назди қабристон намоз хондем. рост дар назди қабристон ки аз болош як латта пӯшондагӣ буд. яъне ки рӯпарӯи ӯ истодем ва дар ӯ намоз хондем. баъди 15 рӯз мара гуфтанд ки ман аллакай тайёрам ва бо ма каромати падари ма омад ворид шуд. ман маъшур мешам ва хела бой мешам. яъне ки ин каромати падари тай. яъне ки ту ким чӣ хел одами бузург мешавӣ. яъне ки аз оҷа ма хушҳол ва пур аз умед баргаштам ва аз ин бора ма хеле хурсанд будам. яъне ки дар ин вақт ман метавонистам фармон бутим. лекин аллоҳи бузург нагузошт мара ки ин унвонама то охира истифода барам. бале ман ҳамин хел 18 соли худма гузарондам. лекин тамоми ин гузашт ҳамчун як лаҳза баъди оне ки ман тавба кардам. дар давоми 18 сол ягон бор ман худма ҳамчун одами оддӣ ҳис кардагӣ нестам. ягон вақт ман фикр намекардам дар бораи оне ки ман ягон вақт мемирам. бале ман медидам ҷанозара, лекин ман ҳама вақт фикр мекардам ки дар пушти ман оное ҳастанд ки ҳама вақт мара аз ин кор ҳифз мекунанд ва аз назди ман тамоми ғаму дарда дур мекунанд. лекин ин фикрои хому хаёл буд. баъди ин кор ман ба хона баргаштам ва аз модарам талаб кардам то ки ӯ ба ман бития тамоми чизҳое ки падарам истифода мебурд. китобу тумору тасбеҳҳоро. баъдан ман ваъда кардам ки ба ягон кас зарар намерасонам ва бо сеҳр сару кор намегирам. ман чунин ваъдаро ба ӯ додам ва дарҳол шикастам ваъдаи худма. дарҳол баъди оне ки китобро ба даст овардам. барои он хотире ки ӯ вақт ман намедонистам ки ҳамаи кор метавона ба анҷом бираса бо дарду азобу сӯхтан дар оташ. баъди чӣ ман ба як шаҳр рафтам. вақте ки машҳур шидам ба Йемен баргаштам ва оғоз кардам бо чунин корҳои ҳаром. аввал дар атрофи худам, баъдан дар тамоми регион. баъди чӣ аллакай маро дар кӯчаҳо мешинохтанд ва мегуфтанд ки ман метавонам ин хел он хел корҳоро кунам. куҷое ки ман намерафтам маро мешинохтанд. баъди оне ки ман аз ин ҷо баргаштам ман фикр кардам ки тавоноии худма дар соҳаи ҷоду бозам беҳтар кунам. барои он хотире ки дар аввал ман корҳои хурда мекардам. лекин вақте ки ман дар китоб хондам дар бораи корҳои бозам ҷиддитар, баъдан ман хостам ки бозам ба дараҷаи болотар бигзарам. ва шарти ба ин дараҷаҳо гузаштан халва аст. яъне ки танҳо будан дар ҷои дур аз одамо. шарти дуюмаш куфр ба Аллоҳ, ба Аллоҳи бузург, ба фариштаҳои ӯ ва бо китоби ӯ. шарти сеюмаш ки даҳшатноктар аз ду шарти аввал аст. ман аз худованд хоҳиш дорам ки мара бабахша. ин рафтори бад кардан нисбати китоб аст. дар давоми 40 рӯз гирифта мешавад як саҳифа ва ду тақсим даронда мешавад. баъдан ҳар ду тарафош баста мешавад дар таги по ҳамчун пояфзол. саҳифаи дуюмаш боша пора карда мешавад ва баъдан бо он саҳифаҳое ки дар таги по ҳастанд бояд ба ҳоҷатхона равӣ. дар ӯ ҳама вақт мепаранд чакраҳои наҷосат. ин яке аз шартҳои
машҳуре ҳастанд, ки шайтонро мегузоранд ба ивази тавоноиҳои бақувват додан ба ту. Тавоноиҳое, ки барои расониндани зарар истифода бурда мешаванд. Фиребу найранг кардан ва ҷоду. Бисёр чизое, ки ҷодугар истифода мебарад, то ки одаморо битарсонад, то ки одаморо гумроҳ кунад. Ин дуруғи шайтон аст. мешава ҳамин ҳолате, ки бемор меояд ба назди ҳамин хел ҷодугаре, ки як вақтҳое ма будам. Ман пинҳон намекунам, ман кушоду равшан мегӯм, ки ман ҳамин корро мекардам. баъдан ӯ дар назди ин одам хича намоён мекунад ҳамчун одами имондор, одами худотарс ва мегӯяд, ки ҳоло ба ҳоҷатхона меравад. баъдан таҳорат карда 2 ракат намоз мехонад ба Аллоҳ, то ки Аллоҳ кӯмак расонад барои мағлуб сохтани он ҷинне, ки ба бадани ин бемор ворид шудагиаст. ӯ мебарояд ва медарояд ба ҳоҷатхона. Бубахшед барои суханон. Бо як наҷосат вориди ҳоҷатхона мешавад ва бо 3 наҷосат мебарояд. ба ҷои якташ аллакай бо ӯ 3 тай. Медарояд ба ҳоҷатхона дар оҷа корҳои шармовара анҷом медиҳад, ё ин ки ба наҷосат хидша мешувад ва баъдан мебарояд мехона намоз не, балки саҷда мекунад ба шайтон. дар назди ӯ пайдо мешавад шайтон ба монанди маймун, хук ё ин ки саг. ман намоз хондагим рост дар назди пойҳои ӯ ва вақте ки ман саҷда мекардам, ӯ поша дар сари ман монд. ҳамаш ҳамин хел рух медод. баъдан ман оғоз кардам ба ҳар намуд хондани пентаграммаҳои ҷодугарӣ ва дуо мекардам ба ин шайтонҳо. Одамо бошад чизе ки медиданд, и оне ки ман намоз хондестам. чӣ қадар ором аст ин одам. ӯ ҳатто меларзад вақте ки дуо мехонад. лекин ҳамаи дурӯғ аст. дар ҳаёти гузашта ман ягон бор саҷда кардагӣ нестам ба Аллоҳ. ягон бор. ин яке аз шартҳои ӯ буд. таҳорат ва намоз хондан мумкин нест. хондани Қуръон мумкин нест. турукҳои захмӣ кардани худ бо корд ё ин ки хӯрдани корд. вақте ки сеҳргард ира нишон медиҳад, ӯ дурӯғ мегӯяд. шайтонҳо дар рости қафаси сина ва шиками сеҳргар меистанд. баъди чӣ чизе ба мисли як қабати ҳифзкунанда рух медиҳад ва баъдан ӯ зарба мезанад ба ҳамин шайтонҳо. бисёриҳо ҳатто мегӯянд, ки диданд ба чашмони худшон, ки корд аз пушт мебаромад. одамо ҳатто ҳоло ҳам ба ма мегӯянд, ки чӣ хел ту шахси муқаддас набудӣ, ки аз пушти корд мебаромад. ман ба ӯ ҷавоб медиҳам, ки бародарои муҳтарам, тамоми ин ҷоду буд. хуб, чӣ хел ту агар не ба тавассути корд чашмои худа мекофтӣ? ман ба ӯ мегӯям, ки ба назари шумо мерасид, ки как будто ман ӯро мекандам, лекин ман ӯро намекандам. дуруғи шайтонҳо барои тарсониндани одам. як вақт дар Йемен бо ман як кор рух дод. шабе ки ман сеҳр мекардам, ба назди ман як ҷавон омад. ӯ хатмкунандаи мактаби Қуръон буд. аз Аллоҳ хоҳиш дорам, ки ба ӯ ҳурмати эҳтирому шараф ба хотири дини ӯ ба ӯ бахшад. ин ҷавон ба хонаи ман ворид шуд тавассути дар. ҳангоми даромадан ба хонаи ман сураи Ояталкурсиро хонд. ва чӣ рух дод? чӣ рух дод бо сеҳр? чӣ кор карданд шайтонҳо? гирехтанд. ҳама гирехта фирор карданд. ба мисли ҳайвоне, ки одамизод бо ҳаракати худаш тарсоншон. ба мисли паррандае, ки дар ҳангоми пайдо шудани одамизод мепаранд. ва дур шуданд. маро гузоштанд бо дарду кор дар шикамам. баъдан маро ба беморхона бурданд, ки дар оҷа ман 3 моҳ гузарондам. хича ба корд халонд ва шайтонҳо аз назди ӯ дур шуданд. субҳоналлоҳ. ту бо ин ҷавон чӣ кор кардӣ? оё хостӣ, ки аз ӯ қасос гирӣ? ман ҳаракат кардам, ки ба ӯ ҷоду гузорам, то ки қасос бигирам.